Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ба номи Худованди ҷону хират, казе болотар андеша барнагзарад. Имрӯз мехостам дар бораи Бадахшони зебо гап занам. Як-ду сухан гӯям. Шояд навори кӯтоҳ шавад. Бадахшон бисёр аҷиб аст. Барои чӣ мардҳои Бадахшон зебо, доно, некӯтар, хубтар ва занҳои Бадахшон зебо, доно, некӯ, хушрӯ? Барои чӣ? Дидед, ин ҳам бо ҳамун мавзӯи ман омода мерасад ва тасдиқи ин мавзӯи таназзулро нишон медиҳад. Барои чӣ ман дигар минтақаҳои Тоҷикистонро нагирифтаму Бадахшонро гирифтам? Барое ки Бадахшон, чӣ гӯям, ин отличный пример. Дар ягон минтақа агар аҳолии он ҷо аз 10 000 зиёд шавад, таназзул сар мешавад. Яъне ки одамҳо аввал, чӣ гӯям, нашъунамо меёванд, мешукуфанд, камтар буданд, зиёдтар мешаванд, зиёдтар, баъд уже аз 10 000 ки зиёд шуданд, ҳар хел камбудиҳо сар мешавад. Мисли сигареткашӣ, арақхӯрӣ, нозкашӣ, афёнзанӣ, ҳалқаи қилиқо, родственные связи, хешу таборгирӣ ҳам сар мешавад. Яъне ки фисқу фасод. Ва таназзул сар мешавад. Барои ҳам дар шаҳрҳои калон таназзул тез мешавад. Дар ҷойҳои майда, яъне ки аҳолӣ то 10 000 бошад, дер мешавад. Барои ҳамин дар Бадахшон аҳолӣ дар муддати дароз аз 10 000 одам зиёд набуд. қағози зиёд ҳаст. Аммо ва дуюм инаш ҳамин ки сабабаш он ҷо роҳаш қиин буд. Яъне ки бо аҳолии бисёр, бо Ҳисору Душанбею ин минтақаҳо омехтанаш қиин буд. Яъне ки роҳаш дур, роҳаш баланд, роҳаш ҳамвори хуб набуд ва додугирифти зудӣ набуд. Ва ин Бадахшон, яъне ки чӣ гӯям, междугародни ҷо набуд. Яъне ки як шаҳри калон бошад, инҷо ба Бадахшон мебуд, бо инҷо бо як шаҳри калон мебуд. Аз ин ҷо ба ин ҷо одамҳо гузашта мерафтанд, агар халқи инҷоям таназзул меёфт. Ва аз он ки Бадахшон дар як ҷои маҳкам, ду тарафаш кӯҳу мобайнаш дарё, яъне ки маҳкам ҷойгир аст, нашъунамо хуб шуд. Яъне ки ҳамин гени одам ҳамонҷо ба сохранид шуд. Ва одамҳои, дар натиҷа одамҳои зебо, одамҳои солим, одамҳои неку хубу доно сохранида карданд. Барои ҳамин дигар минтақаҳои Тоҷикистон инхелин условие ки набуд, онҳо везебтар, хунуктар, нодонтар шуданд. Ман ҳозир тарафи ягон минтақа нестам ва тарафи ягон минтақаро намегирам. Ин канали чӣ хел ман гӯям шумо, вазифаи ин канал ба шумо ҳақиқатро расондан, як касро таъриф кардану як касро пас задан не. Барое ки мо пеш аз ҳаракат кардан
бояд ки фаҳмем ки дар куҷо чӣ хелин аз чӣ сабаб чӣ хел шуд барои ҳаракат кардан. Мо кӯркӯрона наметавонем ку ҳаракат кардан. барои ҳамин ту набояд ки душмани доно, зебо ва некӯ шавӣ. ту агар душмани доноӣ, зебоӣ, некӯӣ, қашангӣ шавӣ, ту душмани худо мешавӣ. барое ки ин ҳама чиз хушрӯйгӣ аз худо ҳаст, доноӣ аз худо ҳаст, некӯӣ аз худо ҳаст, зебоӣ аз худо ҳаст. ва дидӣ ки марди бадахшонӣ аз ту доно ҳаст, аз ту некӯ ҳаст, аз ту хуб ҳаст, аз ту зебо ҳаст, ту бо вай дӯстӣ кун, бо вай душманию бахилию баттолӣ накун. Инчунин бо занаш ҳам хушрӯй аз ту, хушрӯй доно, некӯ, бар онҳо занҳои дигар шумо бахилӣ накунедтон ва якдигариро бояд ки паст назанем. бояд ки якдигариро дастгирӣ кунем. бояд ки якҷо бошем. дар ҳамин яъне ки гулистон, саду, ҳар хел гул ҳаст. ҳар хел гул ҳаст ва ҳар як гул ҷои худашро дорад. ва агар ҳамин ҳар намуди гул намебуд, ҳамин гулистон яъне ки чунин зебо набуд. барои ҳамин мо бояд ки иттифоқ шавем, якдигариро дӯст дорем, якдигариро бо хубӣ, бо зебоӣ, ба доноӣ қабул кунем ва бо нодонӣ ҳам, бо безебӣ ҳам, бо камбутӣ ҳам бояд ки қабул кунем ва якдигариро дӯст дорем.